дар шаҳри Хуҷанд мактаби махсуси ношунавоён сохта ба истифода дода мешавад, зеро имрӯз талабот ба ин намуди мактаб дар шаҳр зиёд аст. Дар ин бора раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода ҳангоми нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. Вай таъкид кард, ки сохтмони мактаб оғози соли 2023 ба нақша гирифта шудааст. Ҳоло лоиҳаи қарор қабул гардида, замин барои бунёди мактаб низ ҷудо карда шудааст. Фирдавс Шарифзода гуфт, ки мактаби махсуси ношунавоён дар масоҳати 1 гектар бунёд гардида, он дар маҳаллаи Темурмалики шаҳри Хуҷанд ҷойгир карда мешавад. ин мактаб давоми 1 рӯзу 1 моҳ намешавад. боиди ин масъала мо аллакай кор кардем, худашонга маълумот пешниҳод кардем. Як ҷое буд, ки 1 гектара баъд сармемори шаҳр мо як соҳибкор вақташ гирифтагӣ айсои ки маблағаш набуд, қисман як ошёнаша сохтагию дигар солҳои дароз бекор хобида буд. мо ҳамина соҳибкора даъват карда маблағи сарфакардагиша ӯҳдадориҳо гирифта пардохт карда аллакай қарор бароварда ҷудо замина ҷудо кардем барои сохтмони мактаб. соли 2023 ва нақшавомондагӣ сохтмон сар мешавад. ҳудуди 1 гектар ва маҳаллаи Темурмалик ҷойҳошам аллакай муайян шудагӣ. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд аз фаъолияти 6-моҳаи худ натиҷагирӣ намуд. иттилоъ дода шуд, ки баъди чанд рӯз таъмиру мунфаршкунии роҳи абрешим аз назди беморхонаи вилоятӣ то чорроҳаи чашмаи шаҳри Хуҷанд пурра аз таъмири куллӣ бароварда мешавад. ин масъала яке аз муаммои асосии сокинони шаҳр, бахусус ронандагони нақлиёти мусофиркашонӣ буд, ки давоми чанд соли охир ҳалли худро меҷуст. оиди ҳолати ногувори ин роҳ чанд гузоришҳо низ омода ва пахш гардида буд. роҳбарияти шаҳри Хуҷанд таъкид кард, ки то ҳафтаи оянда ин мавзеъ аз таъмири ҷорӣ бароварда мешавад. аллакай корҳо сар шудагӣ ҳамин давоми 1 ҳафтава пурра ҳамин роҳе ки шумо гуфтед, мо челе ки медонед чанд вақт пеш ҳамин роҳи аз назди техстанция мегӯям, аз назди техстанция кӯчаи Сирдарё то ҳамин гардиши беморхонаи вилоятӣ мунфарш карда будем. албатта якбора намешавад. мо ба нақша мондагӣ будем, ки мана 3 моҳаи сайём ба ин корро мекунем. гуфта аллакай идораи роҳ корҳои омодагӣ тайёр сар кардагӣ рӯзҳои наздик аз ҳамун гардиш то гардиши чашма ва таваллудхонаи шаҳрӣ пурра мунфарши капиталӣ мешавад. масъалаи дигаре, ки зимни нишасти хабарии раиси шаҳри Хуҷанд мавриди баҳсу баррасӣ қарор гирифт, ин фаъолияти автобусҳо буд. зеро таи чанд моҳ инҷониб ҳаракати автобусҳо дар шаҳри Хуҷанд хеле кам ба назар мерасад. ба ворид шудани автобусҳо дар шаҳр 5 сол зиёд шуд, аммо то ҳол ҳаракати пурраи онҳо ба танзим надаромадааст. ҳоло аз шумораи умумии 100 адад автобусҳо дар ҳудуди шаҳр танҳо 35-37 адади он фаъолият мекунаду халос. сабаби ҳаракати ками автобусҳоро масъулин ба таътили тобистона баромадани донишҷӯён вобаста карданд, аммо мушоҳидакорон мегӯянд, ки ин ҳолат то давраи таътил ҳам чунин буд. бино ба иттилои масъулин муаммои мазкур то моҳи сентябри соли ҷорӣ, яъне оғози соли нави таҳсил бартараф карда мешавад. дигар хатсайри рақами 5 барқарор будем галомайдон панҷшанбе галомайдон дар нақша аст, ки аз соли пас аз 20 ҳамин моҳ як хатсайри дигар хатсайри 7 34 лочин балабанд ба восити кӯчаи Юрий Гагарин кӯчаи шаҳр панҷшанбе самти беморхонаи марказии вилоятӣ мемерад. ва як дигар нақшаҳо ҳаст, ки шуд омода 34 як хатсайри дигар то 1 сентябр 2 хатсайри дигар барқарор карда мешавад. раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода низ аз ҳаракати номунтазами автобусҳо дар шаҳр изҳори нигаронӣ кард. вай таъкид намуд, ки ҳоло барои харидории 50 адад электробус низ маблағи зарурӣ ҷудо карда шудааст. бино ба гуфти вай, дар ҳолати ворид шудани электробусҳо ба шаҳр харҷи ронандагон ҳам кам мешавад. ҳамчунин тасмим ҳаст, ки соли ҷорӣ барои сайёҳони хориҷӣ 2 адад автобусҳои дуошиёна харидорӣ карда шавад. ин 35 адад бениҳоят кам. мо мана ҳозир дар оянда нақша дорем. мо нақшаҳои пешниҳод кардагӣ асли маблағҳошам ҳалли худро ёфта истодааст барои харидорӣ намудани электробус барои шаҳри Хуҷанд 50 адад бояд, ки инам масъаларо ҳалли худро ёбад. агар мана электробус харидорӣ кунем, аллакай ба электробус харҷаш кам мешавад нисбат ба он ҳозир сӯзишворие, ки мо барои автобус дизелӣ мехарем. боз шароити корӣ бо хизматрасонӣ хубтар мешавад.
нишасти матбуотии раиси шаҳри Хуҷанд 1 соат давом кард. Дар ин фурсат рӯзноманигорон ва намояндагони васоити ахбори оммаи вилоят ба беш аз 30 саволи худ аз раиси шаҳр ҷавоби мушаххас гирифтанд. Паҳлӯҳои дигари масъалаҳое ки дар нишасти хабарии раиси шаҳри Хуҷанд баррасӣ гашт, дар гузоришҳои минбаъдии хабар муфассал матраҳ хоҳем кард. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.